ҳикоя дар бораи Айюб пайғамбар. шайтон туям ҳаминҷами ту акҷо омадӣ? ман замина чағ зада ҳама ҷоша дида буромада омадам. ту Айюб хизматгорама дидимӣ? вай одами софдилу боинсофу худотарс. вай аз корҳои ганда дур меистад. ҳамин бесабаб неде. охир ту вая наз нигоҳубин мекунӣ, ҳами кораша барака медӣ, давлаташа мӯл мекунӣ. кали агар ҳама чизои будагиша гирӣ, рӯдба нигоҳ када лаънат мекунад. мебинем де, ана ҳама чизи Айюба ту споридам, фақат ки ҷонаш ба даст нарасон. мардакҷон, ҳамин шумои кору борато фақат қурбонӣ кадан. шумо ин қадар аз чизе метарсед? шумонда худова шукр 7 писар, 3 духтар ҳай, ҳазор сар шутуру гову гӯсфанду 100 модахарҳо ҳай. ҳама шумова Айюб ако гуфта хушомад мекунад. обрӯятон аз ҳама баланд шудагӣ. бо аз чизе метарсед? қурбонӣ накунедам шумова ҳеҷ бало намерасад. занак гап инанда не. худат медонӣ ку бачаҳомо зиёфатхӯриша. бо ҳамун ҷанде наводо фаҳмидию нафаҳмида номи худои пас наздикӣ бошад гуфта, ман баъди ҳар меишиятошон қурбонӣ мекунам. ҳамин баракатҳо охир аз худо мебиёд. эҳа, ҳама бо ин баъзе якбор қурбонӣ кунид мешид де? хай, ин ӯи ман, бо худатон медонед. хоҷаин, мебахшед, хабари вазнин овадам. зе шуд тинҷими худаш? душманон омада гову харҳои шумои гифта бурду, ҳаме хизматгоратона кушт. якта ман гурехта тонистам. вой дод, ин бало аз куҷо омад? хоҷаинам, бадбахтӣ омад. зе шуд. аз осмон худои аловаш фуромада гӯед, ҳама гӯсфандонатона чӯпоноки сӯзонда партов. якта ман зинда мондам. вой дод, чо мекунӣ макун? хонаход ин ҳама бало як рӯзанда сари мова афтад. ин ҳами қурбониҳои шумо чие шуда ку? бефоида ку? хоҷаин, аз куҷое ки се гурӯҳ роҳзано омада ҳаме хизматгоратона кушта, шутуроатона гифта буданд, якта ман халос шуда тонистам. хоҷаинам, ҳами бачаҳотон хони писари калонитон ба зиёфат ба ҷамъ шудагӣ буд имрӯз. нахот ки аким куҷо ҳами хел шамоли сахт хесту вай деволои хонаи шикаста партофт. ҳами хонанда будагиҳо муд. якта ман зинда монда пешатон ба хабартиам гуфта омадам. вой дод, вой бачаяком, ҷону ҷигарам, кадом гуноҳомова ин рӯзи бадбахти мова омада дошт? шумо чизе ваҷим истодед? вой доде, ман мурдам. худоё, ман ин дунё ва дасти холӣ омдам. дасти холӣ аз ин дунё мебуравам. медодагӣ худат, мегифтагиям худат. номат ба шукр кардан мегирам. шайтон, ту акҷом досе? ман замина чағ зада ҳама ҷоша дида буромада омадам. ту Айюб хизматгорама дидимӣ? ту ве сиёҳ карданӣ будӣ, аммо дидимӣ вай аз раҳи ман набуромад. корд устухонаш ба ҳоли рафта нарасиде, дар ҷони худаш ба биёд, ҳама чиза метияд одам. майлаш, ана бин, фақат ҷонаша гирифтан ба иҷозат нест туе. билдад, ту аммо дида нақстар мебинӣ. ҳо, ҳамун марда ки рӯи замин ба шиштагӣ Айюб ошномо неми? ине охӣ ягон хизматгор будагис. афташа бин, Айюб ошнои мо бои дунё охӣ.
إخي لبوسي داردگی که بول شولچه و نمیشنن کو؟ این فلوقتوی سرش به اومدگی کتی کی میداند که حول اشنما چه شده باشد؟ леки рост мегӯӣ суфар бо боли сӯхтава намакӯб шунидам ки аз сар то пошнаи поша яра бировардааст. Эвой, бинитон вай ҳама ҷоша ҳамин кӯлёхи ки хоридосу хоридос. Элифос ошно, ба фикрам Аюбанда ягонта хизматгорашам намондаст ки вай ба нигоҳи бин кунад. аман фаҳмидагим ҳамни хизматгораша дузидагӣ мице ё фалокатанда мурдагӣ ми ба ӯям. И ошно моя касофат задаст. салом ошно. салом аюбако. Салом, ошноҷон. 7 рӯз боз ҳаминҷа мешинитону мешинитон. Як ошно шуда ҳамин одам ба маслиҳатитон охир. Ин одам на эсим мешину, на ӯзун. Мурад ин хел зиндагӣ. Ман инова чанд бор гуфтам аллакай, ин аҳволашона бинтон, ни мурда боид. Айна худоя лаънат када муран ҷонашон халос мешад. занак беақл ин хел гап назан. а дасти худо нағзашам гандашам қабул кардан дар кор. ин рӯзама ман беҳтараш ин дунёро намеомдам. ишками модарам мудда бурон беҳтар набудми? зе ки метарсдам ҳамун сарам ба омад. ошно ман як гап занам. пештар ту худа дигарое ёд медодӣ, дилбардорӣ мекардӣ. ана акун сари худат баям ома ҳамун ба сабру тоқат нишонте. инқа шикоят накун. ту ягон хато ё гуноҳ кардагисти ки худо туя ҷазо додастия. توبه کن. خدا خودش با همش نقض میکنه. الفاس آشنا خدا منو به یگان اساس زد. این دردایی که ضربایی که خدا سرم به آورد تراز که دیگه برکشی همه سنگ‌های لب دریا وزن‌تر میشه. ای خدا این قدر منو عذاب دادی ها. گناه کرده باشم بخشیده منو پاک میکردی. لیکن تو می فقط سنجیدن میخواهی. این خیل زندگیه مدن بهتر. جانم گیری نمیشد میا؟ ایوب آشنا جان من یک بار گوش کن. خدا به انصاف نه وای عدل و انصاف که عمل میکند. همین بچه ها گناه کردگیستیا همون با خدا جزاش داد. تو توبه کن. خدا همش با نقص میکند. بیلداد آشنا من یگان گناه کردگیم نه آخر. خدایا کدام سود به جغزیده میشد که من خدا و گفته تانم که من به گناه جزا داداست. من جزی گناه کردم که من خدا میپرسیدگی که گناه کردگی باشم گناهی کردگی به من به نشان تیاد. ها این گپوی ایوب یگون کس جواب نمیتید نی. تو خدای پاز دادستی تو میگویی که پیش خداونده هیچ گناه نکردمو من به اساس جزا دادست. این گپات کتی تو خدای مسخره کردستی. اشکون این جزاها حالی چینه تو این جزاهای ملتر و سزاوار. همین توی هم آشنا شدیمی سفر. شما اکو همه جزه میدانتانو دیگران نمی. من هم یک دنیمت جزه میفهمدگیم. انا پرستان همه چمچقامی حیوان هامی هموهایم شما میگوید که سری من به آمدگی این جزا نه این سنجش خدا. من فقط خدا و سوال دادم که چیزه و این چیز من به روی داد لیکن خدا جواب نداد است. ایوب تو به دیگه گاب زده هم نمیشه. تو یک روی کداستیده. ای شما بس کردی تومی. ما الیهو پسری برک الی باوزی از اولادی روم. من یوش باشمم اکنون من گاب میزنم. اول کلانها گاب زند گفته بودم لیکن شما ایوب اکوه جواب دادن نتانستیتون. ایوب اکو جان من یوش باشمم عقل و خیردم های. ما همینه میگم که خدا که سنیمانی کدان دهکرنی چیزی و من جزا دادیو چیزی و گناه کارو معیشت کده میگادد. خدا به انصاف و به عدالت نی. خدا در کاری جزا میتید نکه کورا برکه میتید. انا شما میگوید که خدا من به جواب ندادست لیکن خدا همه وقت یا خوب که یا آگاه کده یا یگان با راه دیگر که جواب میتید که عمودن و کلانگیری کدن خلاص کنگ مویه.
баъза одамое касал мекунононад, як ҷойгоҳ ба хобонда мемононад, аммо агар миёнара ваят рафторӣ кунад, худованд барои ин халоскунанда ёфтам гуфта, одама гашта ба по мехезонад. худованд ҳақ ҳасту рост. ҳамми бо ақлҳо пеши худова ларзида истоданаш дар кор. ки ин ҷиви худаша а худо боақалтар гифтост. Кани ман ту кати саволу ҷавоб кунам чӣ? Ту чӣ ҷавоб метӣ? Агар ин қадарам ба фаҳм бошӣ, ман бигӯй чӣ? Замина сохтосагӣ вақт бе ту куҷо будӣ? Ки гирди оба хат кашида, а хат биромдана намемонад. А куҷо рӯшнои мебиромдагиша медонимӣ? Ту борон боронда метонимӣ? Ҳама ҳайвонову ким мегӯяд ки чӣ хел рафтор кунад? Кани гӯй чӣ? ту ҳоля ман кади саниманӣ мекардигимӣ? Ту ин саволои ман ба ҷавоб дода метонимӣ? Анакун ман ба ҷавоб те, ки барои бегуноҳ будани худата нишон додан мана беинсофу беадолат гуфтан мехоҳимӣ? худованд, ман ҳиччӣ не. Чӣ хел тува ҷавоб дода метавонам? Ман пеш дар бораи ту фақат мешундам, аммо акнун туя дидам. Ман ҳамаи ҳамин гапома гашта худам ба мегирам. Хеле хуб Аюб, аммо ту Элифос бо шариконат дар бораи ман гапои нодуруст гуфтон. Аюба гапош дар бораи ман дуруст буд. Ҳамун ба 7 гӯспанда гифта пеши Аюба биёритон, ки барои гуноҳатон шуморо қурбонӣ када бароятон дуо кунад, ки ман шуморо бахшам. баъд аз қурбониҳо як ҷамъ шуда зиёфат мекунем. чанд солҳо гузашт. раҳмат, ҳамаи омдагиҳо ва раҳмат. ман пеши ҳамаманда худоя баракатиша шукр мекунам. баъди дурӯ шуданам худо манба 2 маротиба мӯлтар бисёртар барака дод. ҳамашам бо 7 фарзанд дод. духтарои ҳама хушрӯтари намова додда дошт. ҳаминам гуфтамонед.